ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахшт ҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкашдо мекунем хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳру ноҳиявии Тоҷикистон. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номерои имо ба саи мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран ҳастад, ки мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунед ва видеонавори моро падлиса кунед. Дар имо ба сабтон марҳамат, рафтем. Якум квартираи фурӯшӣ. Якум квартираи фурӯшӣ ҳаст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар гаравзавод пеши, яъне ки корвонда мешавад, кадоме ки медонад. Якхонага квартира ҳаст дӯстон, дар якум ошина қарор дорад, ки 37 квадратни метр. об свей дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, отделни, термис, оби гарми хунук аст ва канализатсия дорад. Мега навстройка дом аст, ки доми 4 ошина аст. дар якум ошинаш қарор дорад. ҳуҷҷатҳои хона мега 100%, отделна ошхона ҳамаш қоидави ремонти замонавӣ, ҳамаи шароитҳои зиндагӣ шани муҳайё аст. фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ, ки бозам савдо ва муомила мекунем. мега дар назди квартира кадоме ки мехарад, яъне ки наздики корвон, ҷои нағза мега соҳибшон. марҳамат, рақамошон дар поёни видео аст, метавонед ки дигар маълумоти пурраша аз соҳиби квартира гирен. шумо дӯстон, агар ҳамин хел квартираи фурӯшӣ ёки хона, замин, мошин, чизе ки барои реклама дорен, дар номери имо ба саб роя кунед. мо фурӯшда мемонем дар видеои оянда. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар Қурғонтепа. айниқтар маълумотшо нагуфтанд, дар ҳамин территорияи шаҳр мега айниқтараш ба телефон кадоме ки мехарад. муассисоти заминашон 4 сотик замин аст, ки уже временка фунда мед, ҳамин хел чӯшон рехтагӣ аст. хебо аниқ карда мегирад. замини обӣ аст, дар наздикиш об ҳаст. дар инҷа совет одамо зиндагӣ кардесиянд, ҷои нағза мега соҳибшон. бо нархи 70 000 сомонӣ фурӯхта мешавад, ки бозам савдо мекунем, кадоме ки мехарад дар назди замин, яъне ки муомила мекунад. ҳуҷҷат ҳамаша, яъне ки чун ҳуҷҷатгузорӣ карда метиҳад, 100% карда муомила карда метиҳад, мега кадоме мехарад. рақамошон дар поёни видео гузоштагӣ аст дӯстон, кадомтон агар заминхар бошед аз шаҳри Бохтар, дар рақамои поён метавонед занг занед, маълумоти пурраша аз соҳиби замин гиред. марҳамат, занг занед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, инам дар ноҳияи Левакан, яъне ки шавраки Левакан сарбанд мешавад, кадоме ки медонад. муассисоти заминаш 4 сотик замин аст, ки ду дар хона, якта калидор андохтагӣ тайёр, ки даруни хонаҳо 8 ба 3 аст, ки атагаш 8 ба 4 аст, ки даруншон калон аст, калидори 4 ба 3 дорад. баня 2 ба 2 дорад, мега дӯстони азиз, яъне ки ошхона, яъне ки ҳамаш отдел аст ва баняша мега кафел ҳамаш қоидавӣ кардагӣ, ки канализатсия, яъне ки кондитсионер ҳамаш ҳаст. дарахтони мевадиҳанда ҳамаш қоидави ремонти хона, яъне ки нағз аст, барои зиндагӣ карда мешавад. обсвечам дар инҷа ҳаст. хобсурошона фурӯхта мешавад бо нархи 175 000 сомонӣ, ки бозам яъне ки муомила мекунем, қатиш кондитсионер ҳама чиза мега метиҳад, мега соҳибшон хонаи тайёр аст, фақат медоред зиндагӣ мекунед. 175 000 сомонӣ, бозам савдо ва муомила мекунем, мега дар назди хона. ба кадоми шумо агар ҳамин хона лозим аст, марҳамат, рақамошон мондагӣ, метавонед ки бештар маълумот гиред. фақат шумо лайктона монед, видеонавори моро дар имо васабтон падлиса кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар 101 микрорайоне, ки рӯ парои мардикорон гуфтагӣ аст, пушти мағозаи Зуғроб. ҳамин хел маълумот аст, сирошна фурӯхта мешавад. якхонага квартира аст, дар сеюм ошона қарор дорад, яъне ки доми 4 ошона аст, ки дар сеюмаш қарор дорад. 32 квадратни метр, ки обсвечам аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммомаш аст, яъне ки доми лестница, яъне ки открити лестница аст. ремонти замонавӣ кардагӣ аст, ки отделна ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш қоидави термис, яъне ки қоидави аст, ки дӯстон, ки фақат медоред зиндагӣ мекунед, мега соҳибшон хона дарунаш калон аст. фурӯхта мешавад бо нархи 290 000 сомонӣ, ки бозам савдо ва муомила мекунем, мега пешда мағозаи калон, яъне ки мактаб ва ҳамин хел чизои, яъне ки наздика мега соҳибшон лаби роҳи калон аст. ба кадоми шумо агар ҳам ягон маълумоташ фаҳмо ки набошад, дар рақамои поёмда метавонед занг занед, бештар маълумоти пурраша аз соҳиби хоми худашон мегиред. дӯстон, шумо агар ҳам хали квартираи фурӯшӣ дошта бошед, хоҳед фурӯш дар мондан, ёки замин, ёки мошин, ёки ягон хонаи дигар хоҳед фурӯш дар мондан,
метавонед ки маълумоти қадди суратош дар номери имо васаи мо роя кунед. Мо дар видеои оянда реклама фурӯш намонем. Фақат аз шумо хоҳиш ки лайкото намонед ва силкаи видеонавори моро дар имо васаото подписа кунед. Чӣ хона ки ба шумо лозима нависед, албатта мо пешкаштон мекунем дар видеои оянда. замини фурӯши назди ҳавлига ҳастад. дӯстон қарор дар ноҳияи варзоб дар территорияи варзоб гес гуфтага ҳастад. соҳиб шуда ки наздики геси варзоб. маҳсулоти заминаш 4 сотик замин ҳастад ки як се дар хона қатъи фундаментош яъне ки калидор бания ҳамаш духтага ҳастад ки проекти подвалш ҳам ҳастад. хоҳед агар хонаи ду ошона мекунед, хоҳед ки як ошонач хеле ки ба шумо маъқул фундаментош уже бардоштага ҳастад, яъне ки ними сохтмонаш уже тайёр ҳастад. қатъи арматурамаш мустаҳкам баланд бардоштагиа. яъне ки замини обӣ ҳастад мегӯяд дар наздикиш об аст ва дар инҷа одамо зиндагӣ кардасиянд. ҷои беҳтарин мегӯяд дачаи хуб, яъне кадоме ки мехоҳад дачаи хонаи чизе ки мекунад беҳтарин. бештар маълумотро аз худашон мегирем. фурӯхта мешавад бо нархи 85 000 сомонӣ ки бозам савдо мекунем, мега кадоми мехарад. ҳуҷҷатгузориш аз тарафи хона яъне ки заминфурӯш карда мешавад ва ҳамаш муомила бештар дар рақамҳо поён буда. марамат занг занед, бештар маълумотро бозгирем. квартираи фурӯши навбатӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар райони сино яъне ки гипразем дамега пеши наздики част. ҳамин хеле маълумот ҳастад. духонага квартира ҳастад ки дар сеюм ошхона қарор дорад. масоҳаташ 49 квадрати метр ҳастад. обсве дорад ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон, термиз, отделна кондитсионер, ремонти замонаи люкс мега. ремонтош қоидави мега. ҳамаи шароитҳои зиндагиш ҳастад ки ремонти нав яъне ки зур кардагиа. бо нархи 250 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки бозам муомила ва савдош мега дар назди квартира. хоҳиш аз шумо ки беҳуда занг назанед, гуфтага соҳибшон фақат мехарад кадоми бияд квартира аз пеш бинад, баъд савдо мекунем. яъне ки лаби раҳ ҳастад, ҷои нағза мега соҳибшон гипразем наздики част. дӯстон ба кадоми шумо гарам хеле квартира лозим бошад, маромад рақамошон аст, метавонед ки бештар маълумотро гиред. духонага квартира ки 250 000 арзанда ҳастад. маромад хайхтон вибртона букунед, метавонед бо маълумотро аз замин рақамошон гиред. хонаи фурӯши назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи рӯдаки дар ленский район наздики мошинбозори нав гуфтагӣ ҳастад. соҳибшон хонаи заминӣ ҳастад. маҳсулоти заминашон 8 сотик замин ҳастад ки 4 дар хона кардагӣ тайёра ки якта калидор бания ошхона отделни дорад. об свет ҳам ҳастад, дарахтони мевадиҳанда, гулҳои зебо ва кухни гарнитур ҳамаш қоидави ҳастад ки ремонти хона нағза барои зинда кардан 100% омода ва тайёр ҳастад. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 190 000 сомонӣ ки бозам савдо ва муомила мекунем, мега кадоме ки мехад албатта ки муомилаш ҳаст мега соҳибшон. хоб вариантҳои алиши ҳаста, бо ягон квартира бошад мега аз шаҳри душанбе алишам мекунем. як хонага ду хонага метавонед ки пешниҳод кунед, яъне ки болоиш қаттитон маслиҳат мекунам. маромад дӯстони азиз, кадоми сумкати мехад арзон мекунад, кадоме ки бо квартира алиш мекунад аз шаҳри душанбе вариантҳои алишам ҳастад. фақат шумо дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед, лайкото намонед ва силкаи видеонавори моро дар имо васатон подписа кунед. раҳмат барои дастгирии ҳаматон дӯстони азиз ки мо миннатдорем. фақат шумо дастгирӣ ва лайкотона мемонед. квартираи фурӯши навбатӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар маҳаллаи зарафшон рӯпарӯи яъне посолствои америка, наздик ба посолствои америка. ҳам хеле маълумот ҳастад. сехонага квартира ҳастад ки дар 14 ошхона қарор дорад ки 50 квадрати метре ки сехонагаш кардагиан. ҳамин хел сехонага мега соҳибшон. лифтамаш кор мекунад ки хона люкс ремонт кардагӣ ҳастад. бо нархи 260 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки бозам муомила мешавад ки ҳамаи шароитҳои зиндагӣ ҳастад. термиз, кондитсионер, телевизор, кухни гарнитур, шифонер, ҳамаи шароитҳош ки не ки чизи чораш кати гуфтагӣ нестанд. мумкин ки метавонад иша ягон маълумот нест, яъне ки ҷошон беҳтарин ҷо ҳастад. ба кадоми шумо гарам хеле квартира маъқул ҳастад, дӯстон ҷои нағз ҳастад, метавонед ки дар рақамҳои поён буда занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби квартира гиред. фақат одамони харидор бошад мега боз ягон чигаша муомила мекунанд соҳибшон. маромад маълумотҳои бештар дар ҳамин рақамҳои поён буда. хонаи фурӯши назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар шаҳри турсунзода дар роҳи камбар гуфтагӣ ҳастад. аз дарвозаи ваини части камбар мега як камтарак болотар ҳастад. хай бо аниқтар мегӯям дӯстони азиз.
маҳсулоти заминашон 4 сотик замин аст ки 3 дар хона кардагӣ тайёра, 1 та калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамомшам отдельни ҳастай. Мега ҷои нағза мега ҳамсои хуб аст, мега ҳама ҷош яъне ки зуб яъне ки зиндагӣ осуда карда мешавад. бо нархи 190 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки бозам савдо мекунем. мега дарахтони навниҳолам шудагӣ аст, обсвечам ҳастай. сарошна бо нархи арзон мега мефурӯшем 190 000 сомон ки 3 дар хонадор маҳсулоташ 4 сотик замин аст. вариантҳои алиши аст, бо якхонага кати алишам мекунем. мега якхонага квартира бошад, мега алиш мешавад, алишар душанбе бошад, мега бо беҳтарино ки аз ҳамин турсузодан бошад мешавад. марҳамат дигар рақамоша маълумоти пураша аз рақамошон гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, нагуфтем дар кадом территорияш, дар ҳамин территорияи шаҳраш қарор дорад ки духонага квартира. дар панҷум ошхона қарор дорад ки 60 квадрати метра мега соҳибшон обсветш аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамом отдельни аст, термис ва оби гарми хунук дорад ки средний ремонт, яъне ки нормалӣ барои зиндагӣ кардан. телевизор ҳамаш қоидави аст ки срочно мега бо нархи арзон мега мефурӯшем ки духонага квартира 60 квадрати метра. бо нархи 200 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки бозам дар назди квартира мега савдо мекунем. кадоме ки мехарад мега занг занад, мега маълумоти аниқтарша худчун мефаҳмудам бардорон. марҳамат дӯстоне ки аз шаҳри Кӯлоб ҳамхали квартира пурсидадаин шумо ба шумо вариантҳои хуб метавонед дигар маълумотша гирем. аз шумо хоҳиш меомад ки фақат лайку тунамонӣ ва силкаи видеонавори моро дар имо ба сабтон подписа кунед. шумо агар ҳамхали хона дошта бошед, фурӯшӣ мехоҳед реклама кардан, дар номери имо ба саб рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мемонем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар пеши мағозаи калонии Ваҳдат гуфтагӣ аст, яъне ки сентрда хайбо аниқтар мекунем. доми 9 ошона дом аст ки новостройка дома. якхонага квартира аст, дар шашум ошонаш қарор дорад, доми 9 ошона аст ки 40 квадрати метра. агар ки хоҳем духонагам када метавонед, агар ки шумо хоҳем. дар инҷа дар тизаша часпонда метавонанд ба шумо обсвечам мегзаронанд, яъне ки ошхона, ҳоҷатхона, ҳамомш ҳамаш проектош ҳастай. бо нархи 150 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки бозам муомила ва савдо мекунем. мега соҳибшон кадоме ки мехарад маълумотҳои аниқтараш ба ҳамин рақамҳои поён буда. марҳамат дӯстоне ки ҳамхалид новостройка пурсидан аз шаҳри Ваҳдат, ба шумо вариантҳо агар шумо харидор бошед метавонед ки бештар маълумотша аз ҳамин рақамҳошон гирем. фақат аз шумо кӯшиш ки ҳамин лайкотона мондан гирем, видеонавори моро дар имо васатон силкаша подписа кунед ки касе ки дастгирӣ мекунад раҳмат барои дастгириёшон. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, дар Регар, дар 5 микрорайон гуфтагӣ аст, соҳибшон лаби роҳда. духонага квартира аст ки дар якум ошона қарор дорад ки 48 квадрати метра. обсветш ҳаст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамом отдельни аст, термис ва шифонер, кухни, гарнитур, ҳамин хел чизо дорад ки бо диванам дорад. қадитшон хай ҳамаш мегад бо шароитош мега тайёр аст, соҳибшон не ки нагуфтанд ки доми чанд ошона аст ки дар якум ошонаш қарор дорад. хай бо худон аниқ қадам мегирем. ремонти хона средня барои зинда кардан 100% мувофиқ ва тайёр аст. бо нархи 200 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки кадоме ки мехарад мегад, яъне ки бо арзон мекунем, мега срочно сум дар кора, кадоме ки наличи мехарад мега арзонтар квартира метиҳем. дӯстоне ки аз шаҳри Турсунзода ҳамхали яъне квартира пурсидадаин ба шумо вариантҳои хуб метавонед ки дар рақамҳо поён буда занг занем, бештар маълумотша аз соҳиби квартира гирем. аз шумо хоҳиш фақат ки лайку тунамони дӯстони видеонавора дар имо васат подписа кунед. шумо агар ҳамхали квартираи фурӯшии замин, мошин, мағоза, чизе ки барои фурӯш, барои реклама дорен, маълумотша қати суратош роя кунед дар имо ё ки ватсапи мо дар видеои оянда фурӯшда реклама мемонем. ин буд 12 хонаи фурӯши мо. то видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.